Салом алейкум, бародаро. Дар навори имзои мо S-класс 221 кузов чӣ хеле мо ба шумо ваъда карда будем 6 AMG ша 6 AMG ҳами комплектатсияи мо фул комплектатсия ана тамоми навобаро ниша дора. Хоб ба AMG ша мақсад ба и рестайлинг шудага. И кузовҳо аз соли 2005 истеҳсол шудаган, 2005 истеҳсол шудаган то 2013 шудага. 2010 уже рестайлинг охирони 9 2010 рестайлинг шудага. 3 солаш дар рестайлинг хай бамперош али шудага, хай фарош али шудага, ини аблисовкаи пеш али шудага, баковоёш али шудага. Хоб ба 6 бо ини ҷош хеле чизои бампериш камтар хеле чизак дора. бо нашо чизош хай ба инҷа фарои қафошам измениш шудага, бо фарои қафошам якнин да пеш аи до рестайлинг ша фарошон камтар хеле безебтар буд, бамперошон ҳам камтар хеле бенамудтар буд. уже баъд рестайлинг шудагиё фарошон хеле ранги спирал шудагиан ё то хурдагӣ ба қафошам внешний видшам бо и рестайлинг шудагиш бо фасони бад айда хушрӯи чотка. хоб дар бораи чиз гап мо хай дар бораи внешний видиш гап задем. мо як S-класси даи пешаи карда будем дар бораи мақсад чӣ функсияро чизоро дора гап зада будем. ия фақат мо дар бораи коробкаша мақсад дар бораи моторош гап мезанем. ана моторош 8 цилиндра, дута турбина дора. ана 525 лошадиная сила дора. ба айда 2012 бо уже бо мотора бо мошинтар кардан айда 2012 575 лошадиная сила дора то 2000 мақсад айда 2009 охиронош 2010 мақсад 2011 ё 525 лошадиная сила дора. уже рестайлинг шудагиё 6 AMG мақсад бо 500 ана 75 ана кози бо наобромадош мақсад 221 612 лошадиная сила дора. хай 8 цилиндра дата турбина дора. фарқияти турбина мақсад ай компрессор мақсад то мотори мошин бигем ки 100 лошадиная сила дошта боша мақсад у 50% мотори мошина қуввата зиёд мекунад турбина 50% қуввата зиёд мекунад мақсад а компрессор боша айда то 12% лошадиная сила мошина мақсад зиёд мекунад. агар 100 лошадиная сила боша 12% 12 лошадиная сила дига зиёд мешавад. мақсад агар турбина боша 100 лошадиная сила боша турбина мақсад 40 то 50% мақсад 40 лошадиная сила то 50 лошадиная сила мекунад мақсад турбина. ба ё як турбина мақсад барои чӣ компрессор буровардан мерседесои компрессор ура тезтар мақсад алиш кардан компрессора уже дига ҳамун компрессорое ки сечкои компрессоре ки буромад дига баъд ю мақсад сечкоро дига компрессорро дига истеҳсол накардан барое ки моторо о компрессоро мошинитар чизаш бигем ки долго хизмат мекард. агар нисбати и турбина нозуктар нестае не ки лошадиная силаш кама кадомира мефураш ки лошадиная силаш зиёд чо қувваи мошинаш бо беҳтар бо кашиш зуртар шавад. ана баъд часпондани мақсад ана компрессор ранги ки инами кондитсионер чизо через ай распидвал мегиранд мақсад кондитсионер ё ки инами генератор через аму тову мехӯрад. а турбина чи компрессор ҳамон хел кор мекард. а турбина боша турбина да мотор насб шудагиа ай ира хеле мегем ки через дуди ай коллекторе ки дуд хориҷ мешавад ай ҳамун медора да дута ротор дора. якум роторша ки тов дод ай ҳамун оборотги чанқа оборотгирии мошин ҳамун чанқа оборотгирии зиёд чи ҳамун дуд через дуруи ҳамун мерава ба айсу ба тов мехӯрад да гулштир мерава чанқа ротор зиёд тов дод ҳамин ду ротор дора. як тарафш ай тараф ба як осқати ай тарафш дуюм ротора тов метавад бод ҳавои тозара мегирад мақсад да чизо да распидвал телаш мекунад мақсад ба ҳамун давлени телаш мекунад да компрессор турбина инем фарқият доштан мақсад ана баъд нашод лошадиная сила ё дута турбина доранд мақсад да 8 да 4 цилиндр ая тараф турбина мондага да 4 цилиндр ай тараф турбина мондага дута турбина мақсад ҳамин общий ощущениаш беҳад зури бадай ҳози овозшам мақсад дар бораи заводӣ дар бораи чизошам гап мезанем. хоб бо ина як чизи дига радиатор доранд мақсад коробкашам
ана коробкарам радиатор дора маслаша мақсад хнаг мекунад чи хеле ова мақсад мотора ахлажат мекунад коробкашам ё ҳам хеле системаи хнагкунанда дора барое ки ё беҳад скоростной мошинан чиян коробка агар ки коробкара хнаг накуна и маслаша хнаг накуна коробка переключаташ сис мешав коробка часпиданаш мумкин барои ҳаму иёрам чи дорам ана радиатор дорам чи коробкаора маслоша хнаг мекунад خب این خیلی درباره سالنش هم گفتم سالنش خیلی باگات سویتای سالن سفید کره خب تمامی مقصد خیلی چیزوش شوی بدن مقصد با این 6 ام جوش مقصد ایست به مترش مقصد چی داره 320 دورنده مقصد ایو تمامی همش مقصد 260 تا ограниченийшон мақсад IMG 320 мешаванд. Хуб, дар бораи коробкашон 7 скоростиян мақсад коробка 7 скоростия, коробка беҳад скоростной коробкаян. Ана гуфтем ку радиатор дора мақсад системаи хинакунанда ки агар ки 200 км/час мақсад хая чанд қадаи ҷои химонест мақсад тарафҳои олмон да трассош бе ограничени скоростай ҳам обороти баланд қати ҳай қадам бигири мақсад коробка ҷӯш мешава переключаташ сис мешава часпиданаш мумкина барои ҳам радиатор мондаган коробкаро мақсад ахлаждат мекунад хинак мекунад мақсад ки ана мақсад коробка вайрон нашава на часпа барои ҳаму системаро хеле чӣ кардан фикр кардаган. خب خواهی ای طرف بیا شتوپری باشم بناور بگی انا گفتیم که یو آیم جوش 320 مقصد چیزشون انا نبود روی چشم شتوپری باشم آیم جی میرویا. خب با اینجا لیپیسکی داره اینجا برای که دست پر رژیم میمونیشم میفورتا مقصد خدت ای سکورستا با چیزای روش ده مقصد با دست علیش میکنی چه خیلی انا مکانیکا میشه کو با دست هم رنگ مکانیکا علیش میکنی خیلی از میشنیم کاروچی یا تیز درایو فسر میکنیم خیلی بود دوام میتیم و اشینیو چیزو شینیوی های کردن شکنش با این سپورتش به حد مقصد انا هم کشی زور میشه بعد سکمیکوش مساجکا داره مقصد پول سکمیکو لیفتن مساجکا با دگردشونی پروی میون تا میجه مقصد وقتی گردش تو خوردن برای کی مقصد آدم ایسوسو تو نخره برای سپارتیونی رژیم دا مونیشه سپور رژیم دا مقصد کششم به حد کشش زوری بدای سیسک باستیسی خیلی راسخودش دا سپور رژیم راسخودش کلانتره مقصد 23-24 لیتر مقصد راسخود داره دا کامفورنون دی مقصد 12-13 لیتر بعد هم мягкий будагиш чизаш комфорт режим мақсад ана комфорт режим да мондиш мақсад комфорт режим да спорт режим да монди спорт подвеска меша спорт пакет меша спорт скамейка меша а вақте ки комфорт режим да монди ай ҳама режими мулоими мақсад удобни тамоми чизаш мақсад мягкий мешава да комфорт мягкий мақсад ай ҳама мягкий зуруш да комфорт режим мешава ана хай дар бораи ин мақсад мерседес ягон бигем ки гапи чирам гав занем бигем гунаҳгор мешавем хай тамоми ҷӯш бигем ки барои овозшам барои чишамоз ягон мошине ки ранги мерседес мақсад бихлопной системаш овози гулштираш мақсад чи нест инам дар вақти ҳай кардана мақсад чи дора овоз дора чи дора мақсад як овозшан як хайна бародаро хай дар бораи кашишам дар бораи чишам беҳад кашиш зурай гуфтем ку барои расходчам ана баъд дар бораи мақсад дар бораи расходчам гуфтем дар бораи сенаш мақсад ай простоёш мақсад ай 130-140 ҳазор сомон сар мешава мақсад ё мақсад 6 аймиҷош иёш мақсад состоянии нормали хубаш мақсад то 200 ҳазорам хира ёфтанаш мумкине дар ин хинон мақсад ана хай дигар бигем ки ягон ҷои чӣ надорада ҳамаш комфорт ҳамаш удобна хай бародаро чӣ мошини маъқул меша шумода бо дар комментариҳо нависем мо ҳам комментариҳо чӣ мекунем яда комментари охирона ки мо мақсадш кардем ки гуфтан ки мерседеси S-класс мақсад мо дар кораи S-класс кунам мақсад
اس کلاس 6 AMG نه 6 AMG رو مکدیم بیا مرادارا خیلی به همین ویدیو ابزار با آخر میرسونیم چی کامنتر چی پلیسو منوسه خیلی با گاب زنشون ان شاء الله مو اصلاح میکنیم در نوار آینده مقصد بود چی موشین یا ان شاء الله در نوار میمونیم کامنتر رو نویسین لایک از زیر کنید چیزا رو چی مقصد به همین ویدیو ابزار مو با آخر رسونیم خیر تو برنامه‌های دیگر